тоҷикистон воридоти тухми мурғро аз хориҷа маҳдуд кардааст. мақомот мегӯянд ширкатҳои худи Тоҷикистон ба қадри кофӣ тухм истеҳсол мекунанд ва зарурат барои ворид кардани тухм аз хориҷа боқӣ намондааст. дар як матлаби маҷаллаи расмии хадамоти гумрук гуфта мешавад, воридоти тухм бо талаби идораи Тоҷикстандарт ба кишвар манъ карда шуд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул аст ва ҳозир аст ки ба суолҳои мо посух бидиҳад. Абдулло салом. Нахуст бигӯед ки воридоти тухм аз хориҷа ба пуррагӣ манъ шудааст ва ё танҳо маҳдудият ҷорӣ кардаанд? салом Шаҳло. посухи мақомот дар ин бобат хеле зидду нақиз аст. дар матлаби маҷаллаи хадамоти гумрук гуфта мешавад, воридоти тухм аз хориҷа комилан манъ шудааст. ба гуфтаи муаллифи ин матлаб, соли қабл 32 ширкат ва соҳибкорони инфиродӣ ба воридоти тухм ба Тоҷикистон машғул буданд. ҳаҷми тухми ворид мекардаи онҳо низ хеле зиёд будааст. тақрибан дар як сол 1000 тонна ба кишвар тухми мурғ ворид мекарданд. аммо дар ин матлаб гуфта мешавад, таҳлилҳои идораҳои давлатӣ собит кардааст ки ширкатҳои худи Тоҷикистон ба қадри кофӣ барои аҳолии кишвар тухм истеҳсол мекунанд ва дигар зарурати аз хориҷа ворид кардани тухми мурғ боқӣ намондааст. ба иддаои муаллифи ин матлаб, айни замон воридоти тухм аз хориҷа ба пуррагӣ манъ шудааст. аммо идораи Тоҷикстандарт дар ин бобат чӣ мегӯяд? онҳо сабаби чунин тасмимашонро чӣ гуна шарҳ медиҳанд? Абдулло Шаҳло, масъулони Тоҷикстандарт мегӯянд, онҳо воридоти тухми мурғро аз хориҷа манъ накарданд, балки аз воридкунандагон иҷрои талаботи беҳдоштӣ ва шароити нигоҳдошти онро сахт тақозо мекунанд. яъне дард шудани санаи истеҳсоли тухм тавассути мошинҳои яхдондор, интиқол ёфтани он ва ғайраҳо. аммо тоҷирон ва ширкатҳое ки ба воридоти тухм пешин машғул буданд мегӯянд, иҷро кардани шартҳои Тоҷикстандарт бисёр душвор аст ва ё агар иҷро шавад, нархи тухми аз хориҷа оварда шуда хеле гарон меафтад. чун ба гуфтаи онҳо, киро кардани мошинҳои яхдондор ва боркашонӣ хеле гарон аст. Абдулло, зимнан ҳоло нархи тухм дар бозорҳои Тоҷикистон чанд аст? чун гуфта мешуд, пас аз боз шудани марзҳои Ӯзбекистон нархаш поён рафта буд. бале Шаҳло, дар давоми 1-2 ҳафтаи баъди боз шудани марзҳои Ӯзбекистон воқеан ҳам нархи тухм то ба 50-60 дирам поин омад. аммо боз ҳам бо талаби Тоҷикстандарт ки мегӯяд тухмҳои Ӯзбекистон санаи истеҳсолашон дарҷ нашудааст ва дар шароити ғайрисанитарӣ ворид мешуданд ва аз ин рӯ воридоти он маҳдуд гашт. ин аст ки ҳоло нархи тухм боз ба сатҳи пешинааш баргашт. ҳоло як дона тухм вобаста ба вазнаш дар бозорҳои Тоҷикистон аз 85 дирам то 1.10 дирам нарх дорад. бо таваҷҷӯҳ ба он ки Абдулло, як маводи асосии истеъмоли мардум аст тухм ва гарон шудани он дар Тоҷикистон хонахо дастрасии мардумро ба ин ғизо маҳдуд мекунад. Ташаккур Абдулло барои суҳбат.